аз ин хона шаби 26 ба 27 октябри соли гузашта дузд 54 000 сомониро рабурда аст. соҳибхона маъюби гурӯҳи ду Зариф Давлатов мегӯяд ин маблағро барои табобати худ ҷамъ карда буд. ҳамдеҳагон ба ин марди 48 сола ҳамаҷониба кӯмак мекарданд. як бахши маблағ хайрия буд. барои табобат ҷамъ ки гуфтем ҳиндустона хитоя кубинем ки худои таоло каҷо насиб мекуна ёги агар шифодиҳанда боша аввал охир худо дар ҳамин хона дар ҳамин ватани хидмат шифо мунда ва мақсад. пулиси Фархор аввалҳои моҳи ноябр дуздро дастгир ва ба хонаи Зариф овард. дузд аз куҷо ворид шуданд ва чӣ гуна дуздидани пулро нишон дод. хонаводаи дузд ба Зариф ваъда карданд ки пулро бармегардонанд. аммо то кунун маблағи муолиҷа баргардонда нашудааст. шикоятҳои Зариф ҳам то ин дам бенатиҷа мондаанд. файродум кардан оварданш ки ҳамиёда ва ҳами ҷай бо хавҷа навиштаги шояд мо хато кунем чин баёд масаги 6 ноябр дар ё адилда будем ҷа гуфтан ки сум тамите маям 6 мина ҳисоб кардам имрӯз 2025 солаги истиқлолият то ин имрӯз 21 январ то имрӯза дига ягм чӯй мора дидаги нестан мера мега ки кори трафтесос кори тра дидистем. ҳоло Зариф Давлатов 405 сомонӣ нафақаи маъюбӣ мегирад. ҳар дам беморияш авҷ мекунад ва писараш доим дасту пои ӯро мемолад. акнун дигар аз деҳаи иттифоқи ноҳияи Фархор бесум ҷое баромада наметавонад. як манбаъ аз пулиси Фархор гуфт тафтиши парвандаи дуздии хонаи Зариф ба анҷом расидааст. бояд ҳукми додгоҳ барояд. талоши мо то ин дам барои пайдо кардани назари тарафи дигар бенатиҷа буд. мақомот бо сабабҳои номаълум намехоҳанд ҳуввияти дуздро шиносоӣ кунанд. худи Зариф Давлатов гуфт ки дуздро бори аввал мебинад. барои ҳамин ӯ мегӯяд ки ҳабс шавӣ ӯро намехоҳад, балки мехоҳад пулашро пас гирад. то ҷун дар бадан май иншоалло ҳаққи ҳалол май ҳаққи хидмам набоша ҳаққи наи фарзандоай то ки ҷои равоғи бошим барои ки мега ҳар ка ҳаққи хича талон гӯшти хугам мехӯрам ҳаққи хидмам боша ина бахшида бошим ҳаққи фарзандорам бахшида наметунам дар назди худо ҷавобгарам. мумкин ба хотири худоам ба худи фарзандо дода боша ӯ ба хотири ҳикмати илоҳӣ бисёрида. Зариф Давлатов як зиндагии фақирона дорад. ҳамсараш борҳо ин пулро барои бозсозии хонааш хоста будааст. аммо бо умеде ки рӯзе бо ин пул табобат мекунаду шифо меёбад Зариф рад кард. ҳоло пул ба коми дузд рафту на табобат гирифт ва на дар хонааш сарф шуд ва маълум нест маблағ ба ӯ баргардонида хоҳад шуд ё не.